Салом дӯстони азиз, айни ҳол мо дар даштҳои Калташур қарор дорем. Дар инҷа усталбаҳои ҳофиз, яъне ки ҳунарманд усталба сохтагианд. Ҳей, ануша дидед? Ануш гуфтестай ки ҳе фалак моро накуш, мо навҷавонем. Мани димгиш гуфтестай ки димгиш мега ки э нашодӣ дидаем, нашодмонем. Бирав бар кӯчаи пирон гузар кун. Охиронгиш меган тарафи худо ба мо навбат расад, мо худ равонем. Бародар, сабо ҳофизӣ мекунад ина марҳамат. Дар раҳи Сантуда ӯ тараф барем Данғара, и тараф барем Бохтар, байни раҳи Сантуда да анамиҷада қарор дорем. Усталбо ишора мекунанд, усталбои ишоракунанда ана хеле медонам муроҷиат ба худо кардааста, иш хеле кардааста, хеле то мехӯра намедонам, иш хеле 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 уш мега нестай, уш мега намедонам, хеле хеле хулосаига иш бо ин хеле даст шуда, ин хеле дар хеле дар миёнаш монда, ин хеле даст хеле даст дар миёнаш дида, уш хай уш ҳам мега намедонам, на ина дида, ина шурӯъ кардам нишон метам, ина бародаро дидем салбора. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед бародаронам. Ҳам чизоро яке чашмам часпид, ина барои шумо ба навор гирифтам. Худо нигаҳбони ҳама.